сокинон дар моҳи шарифи рамазон рӯза медоранд, аммо гурӯҳе аз таъсир ба саломатиашон метарсанд. соли равон дар моҳи рамазон аз санаи 23 март дар айёми иди наврӯз ва баробаршавии шабу рӯз фаро расид. дар ин моҳ ҳаво гарм мегардад. оид ба зарар ва фоидаи рӯзадорӣ бо табибони оилавӣ суҳбат намудем. табиби оилавии маркази саломатии рақами 1 шаҳри Хуҷанд мегӯяд ки рӯза гирифтан дар моҳи рамазон ҳам машқи рӯҳӣ ва ҳам ҷисмонӣ аст, зеро дар муддати муайян шуда аз ҳама намудаи хӯрданӣ парҳез менамоӣ. рӯзадорӣ аввал ба саломатӣ нигоҳ карда доштан мумкин аст, чунки вақте ки саломатӣ намебардорад, саломатӣ дар ҳангоми рӯзадорӣ бадтар мешавад. дар ин ҳолат беҳтараш ки онҳо пешгирӣ кунанду рӯзадориро қатъ кунанд ё сар накунанд, чунки аввал бояд буд ки то моҳи шарифи рамазон омадан саломатии худро барқарор карда аз табиби оилавии худ гузашта баъд рӯзадориро сар кунанд беҳтар буд. гузал алиҷонова мегӯяд ки барои беморони гирифтори захми меъда ва рудаи 12 ангушта, панкреатити музмин ва марҳилаи хуруҷ, беморони вазнини ҷигар ба монанди сиррози ҷигар, диабети қанд ва бемороне ки ҳамарӯза бояд мувофиқи реҷаи навиштаи духтур дору истифода kunанд, доштани рӯза ҷоиз нест, зеро ташнагӣ ва гуруснагӣ зиёд метавонад сабаби авҷгирӣ ва вазниншавии ҳолати бемор мегардад. ва инчунин шахсоне ки бемориҳои вайроншавӣ, бемориҳои мизмини вайроншавии мубодилавӣ доранд, барои онҳо доштани рӯза мумкин нест, чунки онҳо бояд ки мунтазам дорugиҳои худро қабул кунанд ва мунтазам обро қабул кунанд. нисбати беморони диабети қанд бо риояи реҷа, бо муайян кардани қанди хун соатбай, онҳо бояд инсулини худ ва дорugиҳои қандпасткунандаи худро қабул кунанд. ва вақте ки рӯзадорӣ мекунанд, саҳарӣ камтар хӯроки худро хӯрда даҳанро мебанданду бо ҳамин байни 12-14 соат гурусна мегарданд, қанди онҳо баланд шуда, ё ин ки шахсоне ки инсулин мегиранду хӯрок намехӯранд, қанди онҳо мумкин ки тамоман паст шаваду ҳолати онҳо вазнин шавад. барои ҳамин ҳам шахсоне ки бемории диабети қанд доранд, барои рӯзадорӣ ба онҳо тавсия дода намешавад. ҳоҷи ҳусайн мусозода раиси шӯрои уламои дини вилояти Суғ зимни суҳбат баён дошт ки тибқи таълимоти ислом низ нафарони бемор, мусофир, занҳои ҳомиладор, занҳои дорои кӯдакони хурдсол яъне ширхӯр метавонанд то сиҳат ва ё ба воя расидани кӯдакашон рӯза нагиранд ва пас аз шифоёбӣ метавонанд ки қазои рӯза доранд. баъзе тоифаҳо ҳастанд ки умуман рӯза дошта наметавонанд. масалан шайхи фонӣ мегӯянд, одаме ки бисёр пир аст, сол хӯрда аст, рӯза дошта наметавонад. дуввум, нафароне ҳастанд ки бемории онҳо бардавом аст, яъне онҳо бояд доим об нӯшида истанд, монанди нафароне ки касалии қанд доранд, доим об нӯшида меистанд, рӯза дошта наметавонанд. ё дигар бемориҳо ҳаст ки онҳо умуман шароити рӯза доштан надоранд. онҳо ва парвардигор мегӯяд фидятун таому мискин, барои ҳар як рӯз фидя медиҳад. 2 маҳал таоми мискинро бояд диҳад. имрӯз шӯрои уламои ҷумҳурӣ муайян кардааст ки фидяе ки одами рӯза надоштагӣ медиҳад барои ҳар як рӯз 12 сомонӣ аст. яъне ин таоми одами бой не, таоми одами камбизоат ки як маҳалаш 6 сомонӣ, 2 маҳалаш 12 сомонӣ мешавад. барои 30 рӯз 420 сомонӣ муайян шудааст. дар баробари зарар инчунин рӯзадорӣ ба саломатии инсон фоида низ дорад. нафарони гирифтори фарбеҳӣ дар моҳи рамазон вақте рӯза мегиранд баръакс ба саломатиашон фоида дорад, мегӯянд табибон. ин ҳолат бештар дар нафарони гирифтори фарбеҳӣ дида мешавад, яъне ба ин ашхос рӯза доштан фоидаи калон доштааст. дар гирду афтор бисёр ҷисмҳои зараровар мебошанд ки ҳангоми ворид шудан ба организми инсон ҳар гуна бемориҳоро ба амал меоранд. дар вақти рӯзадорӣ азбаски ки фаъолияти ҷигар тез мешавад, ҷигар нақс кор мекунад, ин баъзе беморро наҷот табобат мешаванд. яъне рӯзадорӣ барои шахсоне ки ба зиёда вазнӣ гирифтор мебошанд, ба шахсони пурхӯр, яъне ба шахсоне ки гирифтори бемории фарбеҳӣ мебошанд, ба бемороне ки илтиҳоби ғадуди зери меъда доранд бисёр муфид мебошад.
ниҳоят ки вақти моҳи шарифи рамазон меояд онҳо аз пурхӯрии худ даст мекашанд, яъне ки саҳаранд саҳари худро мехӯранд ва бегоҳ ҳангоми ифтор онҳо хӯрохӯрӣ мекунанд. Вале ман ба ҳамаи рӯзадорон тавсия медодам ки аз пурхӯрӣ даст кашанд. Онҳо мехоҳанд саҳаранд хӯрокҳои вазнин мехӯранд, хӯрокҳои вазнини равғанин, зирбонда. ин хел хӯрокро набояд ки хӯранд, чунки онҳо ба тамоми организми худ зӯроварӣ мекунанд. ҳамаи ин хӯроки вазнинро аз худ кардан ҳам мехӯранд, боз онҳо хоб меранд то сар аз хоб хистанд. ҳамаи ин вазнинӣ боз ба меъдои рӯда ва тамоми организми онҳо меояд. табибон ҳамчунин тавсия доданд ки дар моҳи шарифи рамазон рӯзадорон бояд ғизои сабук истеъмол намоянд то ба узвҳои ҳозимаи онҳо таъсири манфӣ нарасонад. аз хӯрдани хӯрокҳое ки ба равғанҳои ҳайвонот тайёр шудааст ва аз шириниҳо парҳез кунад. ҳангоми нӯшидани об ва шарбатҳои мева бояд ба дараҷаи хунукии он низ аҳамият диҳанд. он набояд бисёр хунук бошад, зеро метавонад ба меъдаи шахси рӯзадор зарар расонад. субҳона хӯрокҳои аз шир тайёр шуда, гӯшти обпаз, хӯришҳои сабзавоти тару тоза ва бештар мева истеъмол намоянд. ва тавсия медодам ки аз нӯшокии газнок дасткашӣ кунанд. метавонанд оби ҷӯши сафед ё ин ки обҳои филтр карда шуда ё ин ки аз нӯшокиҳои компот ки дар хона тайёр карда мешавад ё ин ки шарбати мева ки шираш паст мебошад истифода бурдан беҳтар аст. рӯзадорӣ ҳатмист барои шахсоне ки вазни зиёдатӣ доранд, барои шахсоне ки дистрофии ҷигар, яъне ин чарбнокӣ гирду атрофи ҷигарашон зиёд мебошад, барои онҳо бисёр муфид аст. барои он шахсоне ки ба бемории илтиҳоби музмини ғидуди зери меъда, яъне панкреатит мебошад, бисёр ҳам муфид мебошад. зеро ин бемориҳо аз парҳезгирӣ, яъне рӯзадорӣ системаи рӯдаи меъдаи инсон дам мегирад. аз ҳисоби ҳамин ҳолат бисёр бемориҳо дар вақти рӯза сиҳат мешаванд, беморон наҷот меёбанд. раиси шӯрои уламои дини вилояти Суғ мегӯяд ки дар ин моҳи муборак нафарони доро закоти худро диҳад. ӯ гуфт ки додани закот ба мисоли хондани намоз фарз мебошад. шӯрои уламои ҷумҳурӣ муайян намудааст ки ҳар як шахси дорои 32 000 сомонӣ бояд 800 сомонӣ закот диҳад. баъдан чӣ қадар зиёд бошад, ҳамон 1000 барои ҳар 1000 25 сомонӣ закот додан аз нигоҳи шариат фарз аст. нафароне ки аз 40 гӯсфанду буз як гӯсфанд ва аз 30 гов як гов додан ҳам яъне нисоби закот мешавад, фарз аст. дар ин моҳ бояд маводи хӯрока дар бозорҳо арзонӣ гардад ва нафароне ки молҳои худро ҷамъ карда арзиши онро баланд мебардоранд аз ҳама кори зишт ва бад арзёбӣ намуд. ӯ афзуд ки моҳи муборак моҳи бахшоиш буда ҳар як нафар бояд ба кори хайру савоб, ободиву бунёдкории маҳалли худ саҳмгузор бошад. гузориши Саид Мухтори Саиданвар, Наимҷон Айбов барои барномаи иттилоотии Хабар.